салому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. духтарако беҳад войкои фасон омадагиай. Ино балишмерка надоштанд. Ман шумода нишон дода будам як навор. Бисёр духтарако хоҳиш карданд ки аминора размерои калонам биёред. Марҳамат, бори навда омадагиай. биёен бозори Корбон аиҷа тарафи пажарка якм дарвоза мешава. ряди магазинҳои шишагӣ 118 магазини Гулноза гӯен нишонтон метиҳанд. ира бинен чӣ хеле хушрӯ духтаро чанд фасон омадагианд, чанд сорт омадагиай. Ман нишонтон метам бинен. нархшон чандай? Духтаро нархшон ин намуда 450 сомонай. материалаш королевский велюрай. ҳозир бо бамбукишам нишон метам ва ё арзонан. ира ба аҳамиятет ҳамаи ҷош ҳамхе сангча дорад. диден? мана 450. тамошобинам, ҳозир дар байни мардуми мо як ширкати корейский беҳад маъмулу машҳур шудагиай. На танҳо аз ҳисоби маоштӣ, на танҳо аз ҳисоби коргар қабул кардан, балки аз ҳисоби анами продуксияҳои оригиналаш. беҳад маҳсулотое ки дора корейскияй, ҳамаш сертификати халал доранд, ҳамаш хубай. бовар кунед сифаташон олияй. духтаракои мо ҳозир бисёр кор кардасиян. инами маошошона нигоҳ кунед, ҳар 2 ҳафта маош мегиранд. касе ки кор кардан мехоҳад, марҳамат, нависен. шумода фақат як телефон дар кораи тамом духтаро. дар уҷа дар кор нест ки шумо хондагӣ бошед, дар кор нест ки шумо маълумоти олӣ дошта бошед, синни солтон муҳим нестай. ҳатто ситораҳо ҳозир аз ани маҳсулотҳои атомӣ харидорӣ карда истоданд. духтарако каседа кор дар корай, каседа ки мисол маҳсулоти оригинал дар корай, ҳамин хоҳара ки мада нависед и кор мекуна. аллакай маош гирифтестай, нигоҳ кунед чӣ қадar чизои зур доранд ва нами видеоро гӯш кунед мефаҳмед ки чӣ доранд. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда ва рӯда, шамолхӯрдагӣ, иммунитети паст, хотираи заиф истифода бурда мешавад. сомон ҳамаи размеро ҳаст. хоҳишмандо биёен, рангоям ҳастай. ина пуштаги хитонам нишонтен. инаи рангшам бинен чӣ хеле хушрӯай. марҳамат, метавонен ки омада ай пеш бинен. ҳозир бо дигар рангошам нишон метем. ина духтаро ино вай буда 450 сомаш буд. инаишам 450 сомонашай королевский велюрай. мана рангоша бинен чӣ хеле хушрӯан. аҷоибот 450 сомон. мана ана баъд бо дигар намудор 350 сомона духтаро. 350 сомонаш материалаш бамбукай духтаро. размерои калонуш 350 сомонай, размерои майдаш 300 сомон. ҳозир бо нишон метам 300 сомаша. хулоса на ин намудо мана ҳозир нишонтен дутара як бора нишонтен. ино балишмеркан аҳамиятен. ино 350 сомон. материал бамбук, размерои калони хушрӯ. ана духтарако ана баъдан бо ҳастай дар инҷа 300 сомона. ҳа мана 300 сомона ҳоша бинен духтаро. инаи модело 300 сомон. диден? фасонак вай бежевиш стандартай. у дафъаш мо ай нишон дода будем. ана инош бошад размер доранд то ҳами 52-54 ай размерои. мана ино балишмерка нестанд. 300 сомон. баъд аҳамиятет и сангиш камтарай. ай у 450 сомонада сангиш фарқ мекуна. ҳам материалаш дигай, ҳам сангиш фарқ мекуна. баъдан духтарако бо мо шумода анами намуд ва ёра мехом нишонтима 180 сомон двойка. марҳамат, ай двойко 180 сомона. фақат анами 3 ранг мондагиай. ҳамаш брукатиян. марҳамат, мана метавонен дархост кунен. ино стандартан размерошон. 3 ранги хушрӯ мондагиай. баъд бо двойкаи новинка омадагиай. ина ҳозир нишон метем. инаи новинкоям фасонай. мана марҳамат. нархи ё чандай? ана ёра бинен 300 сомон.
мана то 56 размер ҳастай хичон дароза кам брукошонам хе кшутаки хушрувай диден дитта ранги фасон дора мана ча бо сангча дора ино 300 сомон бо арзон мешава шумо нависен духтаро бо шумо да арзон мекунан чӣ хеле гуфтум доставкаам доран касе ки доставка мехоҳа марҳамада мехоҳарак да бинависен доставкара бо шумо да пурра якта ба якта фаҳмонда метиҳад ина духтаракое ки без рукавка пурсида буден марҳамат ана ин намуд 350 сомон и балх кати кожирнияй ана ин намуд бошад новинка 450 сомон марҳамат и қисми поёнша бинед хе украшение дора ранги абая кардагиай фасон дарунуш начос дора материалошда гап нест 450 сомонай бо 450 сомон арзон мешава хулас размеро ҳаст духтарако метавонен ки бо омада ай пеш бинен баъдан киртои фасон омадагиай ҳозир киртоорам нишон метиҳем ина духтаро иҷада абаяҳои 550 сомона бисёр доранд аксия рафтестай абаяҳошуна шумо нависеншона бо мефаҳмонанд кадомай ана ба и киртора бинен ё чандан хушру 450 сомонан то размери 58 аст ина духтаро каседа дар корай марҳамат 450 сомона ана михе киртои фасонак аҷоиб буд материалои инода гап нест ҳеҷ намешавад материалои хушруванд баъд айнаи фасон бардовушам ҳастай духтаро марҳамат инаи бардовушай кисадурак мана биёен бо айпеш бинен духтарако оз як намуди дига киртаи дубайски омадагиай бори нав королевски бархтая ваям хушрувай аи дуранг омадай духтаро ино 1000 сомонан барои подписчикони мо 900 сомонда метиҳанд модели новинка марамат сабз дораву сиёҳ дора на айпеш сангчоша бинен фасонша бинен чихе хушрувай размеро ҳастай каседа дар корай марамат метавонен биёен бо пушен борбори навай ҳозирашта ҳамаи размеро ҳастай барвақттар биёен бо айпеш хитон бинен духтарако ана инчунин духтарако халато тамом шида будан халатои новинка омадай марҳамат ина дутта ранг материалшон королевский велюрай нархиш 550 сомонай бо арзон мешада сангошон тоза санги сваровския шишагия яне пластмасси нест духтаро ина размеро ҳаст биёен бо айпеш мепушен мебинен аг касе доставка мехоҳа марамат рақамои ҳами соҳиби нуқтаи савдо дар рӯи экран ҳастай рақамои гулноза худашда нависен бо мефаҳмонатона ана баъд анаи модели спорт стил омадай духтарако ғав сакакай адидас ҳамроҳи капюшоншай мехдор материалш королевский велюрай материалш королевский велюр духтарако киртаяй марҳамат нархиш чандай 350 сомонай ина капюшонкати духтарако каседа дар корай марҳамат бинависеншона бо доставкара фаҳмонантона касе хоҳа марҳамат биён бори дигар такрор мекунам бозори корбон тарафи пажарка 118 магазин мешава магазинои шишаги духтаро якм рият мана магазини гулноза гӯя нишон метиҳантона ана духтарако инчунин анами абаяҳои дубайскира арзон кардагиан ино 650 будан аксия рафтестай 550 сомонӣ марҳамат рақамошона мемонам метавонен ки бо нависеншона маълумоти бештар аз хичон гиред ина ҳоҷиаодам беҳад хушрӯӣ кирта диден материалошонам ҳеҷчи намешава тоза бори дубай моли дубай дар кор бошад духтарако нависен иҷада инчунин беҳад абаяҳои фасона ҳамаша аксия кардаистияна 550 сомонӣ интихоби абаяҳои распродажа бисёрай диден ҳамаи ҳамино 550 сомон нависеншона бо суратоша мепартоятона рабинен чихе хушрӯ кори дастияй инам 550 сомон бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад хайр саломат бошед то наворҳои оянда